дар шаҳри Турсунзода ҷашни баҳору зебои рӯзи модар бо арҷгузорӣ ва гиромидошт ба бузургии зан модар таҷлил гардид. Раиси шаҳри Турсунзода кулли занону бонувонро бо ҷашни расмии давлатии рӯзи модар самимона муборакбод гуфт. Мавсуф таъкид дошт ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми солҳои охир як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқиро ба тасвиб расонид ки ҳамаи онҳо пеш аз ҳама барои таъмини зиндагии осуда ва баланд бардоштани мақому манзалати зан модар дар ҷомеа нигаронида шудааст. ӯ қайд намуд ки дар ҳамаи гуна муваффақиятҳои шаҳри Турсунзода ақлу заковати занону духтарони минтақа ва фаъолияти пурсамари эшон эҳсос мегардад. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ низ барои фаъолияти ҳамаҷонибаи занҳо имкониятҳои мусоид фароҳам оварда ҷалби онҳоро ба корҳои ҷамъиятӣ ҳамеша дар мадди назар дорад ва вазифаҳои зиёди роҳбарикунандаю пешбурди корҳои ҷамъиятиро бо бовариитон ба зиммаи онҳо супоридааст. ҳамчунин зимни баромадҳо таъкид гардид ки таи солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати давлатии Тоҷикистон дар самти дастгирии занону модарон ва баланд бардоштани мақому манзалати онҳо тадбирҳои зиёде амалӣ менамоянд. маҳз бо шарофати истиқлолият ва ваҳдати миллӣ мақоми бонувони маърифатпарвару ҷасоратманди тоҷик дар арсаи сиёсат, иқтисодиёт, фарҳанг, илму маориф ва иҷтимоиёт устувор гардид. ба хотири эҳтиром ва арҷгузорӣ ба заҳмати зан модар ба як қатор занони фаъол ва собиқадорони меҳнат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. дар анҷоми чорабинӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода барномаи рангини консертиро пешниҳоди аҳли Толол гардониданд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид.